Яу 2020 бруха рафтем бародаро чиста темаи рақси карочи 2020 азизамин бигӣ пацано ҳама каса дасту боло мо мерем нуро бо тамошо райони нав райони кӯна респект ҳамаи шербачошда махдо мешамай рудаки калоншидагием дав ҷамаи кӯдаки ҷои таваллуди ма буда ғар намегӯ ки маем ауе жизни варам тева нагире паддуши ире падзакази репай нуробод райони нав кӯна ҳама каса бародаро шумо бошен обод сароб сити дасту боло зиқ наше бародаро ире падзаказай ай номи якай абдулло ваҳда дигарай регар дигарай пуло дигарай дарвоз дигари нуробод ҷигарай кӯйбеш дигарай ванҷ дигарай қирған дигарай помир дигари аз гулом дигарай валола зоре соқи май биёре пур кун ҳама ҷомам дар фасли баҳор ёруме дасту боло ҳастам қадди шумо зинда бошен ҳамеша шумо бародаро шербача даста бардон нурободӣ ҳаста даоҷа ҳама вақт инҷи амонӣ ҳурмати ма ҳама шумода якум нуробод ба райони накунада чиста темаи хулигани айноми ма зинда боше бародарои ма ноҳияи рудаки саробсид роста мегум и реп мешахид ваҳда дигарай регар дигарай